Филмро тамошо кунам. Ту ҳам каме хомӯш дар бехи гӯшам налақ. Ҳиҷрӣ бо ягон каса бозӣ накунӣ. Мақсад яке ҳамин сир овоза шава, ай ман набинед. Барои ки иҷа се кас медонад. Ман буз нестам. Доя, ҳамин хел не? Инҷо чӣ гап аст, а? Кӣ зани кӣ мешудааст? Агар ту зани ман бишавӣ, зур мешава. Аа, Мурод, ту боз домулло шудӣ чӣ? Ман бошам, занаш шудам. Чӣ? Э, ба ин ду ҷуфти зебо бингаре, чӣ хел ба ҳамдигар зебандаанд, мисли Фарҳоду Ширин, мисли Лайливу Маҷнун, аниқтараш ранги маймун. Шӯхӣ кардам. Чӣ гап аст инҷо, Зубайд? Зайнаб ҷон, боз як амалиёт дорем. Хонум Олам дар ин амалиёти хатарнок иштирок мекунад, нақши зани домулло Муродро иҷро мекунад. Бе ин ҳам ба ҳамдигар бисёр зебанда ҳастанд. Ҳамин хел ме? Мими накун. Вале инҷо як мушкилӣ ҳаст: аз ин одам домулло ва аз инаш бошад зани домулло намебарояд. Барои чӣ? Ё ин ки маро дида рашк кардӣ, ҳа? Чаро рашк мекардам? Аввал худатро як бор дар оина бубин, ки аз ту зани домулло мебарояд магар. Рав, худат ба оина нигоҳ кун. Ту ба зани домулло монанд нестӣ. Ман бисёр хуб нақши зани домуллоро мебозам. Бори гузашта дидам. Э, духтарҳо, бас кунед. Зайнаб, чӣ гап аст? Як ба гапҳоят аҳамият бидеҳ ё тоба. Зубайд, ман ин нақшро бисёр хуб мебозам. Не, ман нақши зани домуллоро хубтар иҷро мекунам. Кори кардаат ба ту маъқул шуд, Зубайд? Кош ками нақши домуллоро худам мегирифтем. Ман ин нақшро хубтар мебозам. Ман хубтар мебозам ин нақшро. Чӣ мегӯӣ ту, а? Ман ин нақшро хубтар мебозам. Э, тамом, духтарҳо, тамом, бас. Абихет бобояшон бирем, ки духтарҳои ақл бегона шиданд. Ё тоба, ё худоё. Хаста набошед. Чӣ ба мин вазифаро ман худам нагирифтам?